Барномаи меъмор инъикоскунандаи сиёсати шаҳрсозӣ аз татбиқи нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳо мегӯем. Рисолати мо созандагист. Дуруд ҳаводорони соҳаи меъморию шаҳрсозӣ. Шаҳрҳо дар натиҷаи заҳмати инсон сол то сол бузургу боҳашамат мегарданд ва нақши дасти меъморону бинокорон тӯли садсолаҳо дар симои шаҳрҳо боқӣ мемонад ва барои наслҳои оянда низ хизмат мекунанд. Тазаккур бояд дод, ки то имрӯз 65 марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳо бо нақшаҳои генералӣ таъмин гардида, сохтумони бинову иншоотҳо тибқи нақшаҳои генералӣ тасдиқ гардида ба роҳ монда шудааст. Нусхаҳои нақшаи генералии тасдиқшуда ба мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо барои татбиқ ва истифодабарии минбаъда дастрас карда шудаанд. Нақшаҳои генералии марказҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ асосан аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи шаҳруфар таҳия гардида, тибқи тартиби муқарраргардида бо қарорҳои дахлдори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда мешавад. Тибқи нақшаи кории муштараки кумита ва мутахассисони ҷамъият дар ҳайати гурӯҳи корӣ бо ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ сафар намуда, ҷиҳати татбиқи амалишавии нақшаҳои генералӣ, нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ ва лоиҳаи иморатсозӣ маълумот пешниҳод намудаанд. Вобаста ба ин, феълан аз ҷониби мутахассисони ҷамъият дар асоси шартномаҳои ба имзо расида ва дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо таҳияи нақшаҳои генералӣ ва лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ ба роҳ монда шудаанд. Риояи ҳатмии қоидаву меъёрҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ, таҳияи лоиҳаҳои муосири иншооти бунёдшаванда, омодасозии кадрҳои баландихтисос аз ҷониби ниҳоди дахлдор далели раднопазири пешрафту тараққиёти соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ мебошад. Дар рушди ин соҳа бинокорону сохтмончиён саҳми арзанда мегузоранд. Ҳамаи 65 маркази маъмурии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба нақшаи генералӣ таъмин гардиданд. Сохтумони бино иншооти таъиноташон гуногун тибқи талаботи нақшаи мазкур ба роҳ монда шуда истодааст. Дар асоси нақшаи генералӣ тасдиқшуда, лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ қисматҳои марказӣ ва алоҳидаи шаҳру ноҳияҳои мазкур таҳия карда шуда, пас аз тасдиқ аз ҷониби мақомоти дахлдор мавриди истифода қарор дода шуда истодааст. Ҳангоми лоиҳакашӣ зарур аст, ки пеш аз ҳама сохтмони мактабҳо, боғчаҳои кӯдакон, марказҳои саломатӣ ва дигар инфрасохтори иҷтимоӣ ва коммуникатсионӣ ба нақша гирифта, дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо бунёди ҳатмии биноҳои истиқоматии баландошёна пешбинӣ карда шавад. Ҷамъияти саҳомии кушодаи шаҳруфар ҳамчун сохтори кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки сиёсати давлатиро дар соҳаи шаҳрсозӣ мебарад, таҳияи ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозиро, ки маҷмӯан ҳуҷҷатҳои бо тартиби муқарраршуда тасдиқ гардидаи ба нақшагирии шаҳрсозӣ, рушди ҳудудҳо, маҳаллҳои аҳолинишин, бунёди биноҳо, сохтмон ва таҷдиди объектҳои мушаххасро дар бар мегирад, равона намудааст. Бо ин мақсад ҷамъият вобаста ба таҳия ва татбиқи нақшаҳои генералии шаҳрҳо ва шаҳраку деҳотҳои мамлакат, ба нақшагирӣ ва бунёди иншооти иҷтимоию сайёҳӣ ва дигар иншоотҳоро бо риояи бунёди ҳатмии қоидаву меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сохтмон, санъати баланди меъморӣ, истифодаи васеи унсурҳои меъмории миллию замонавӣ, ҳангоми тарҳрезӣ намудани нақшаҳои генералӣ ҷойгирони мактабҳо, боғчаҳои кӯдакон, марказҳои саломатӣ ва дигар инфрасохтори иҷтимоӣ ва коммуникатсиониро ба нақша гирифтааст. Тибқи муқаррароти меъёрӣ ва қоидаҳои шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҳама гуна бинову иншоот бояд бо назардошти талаботи меъморию ороишӣ, иҷтимоӣ, гигиенӣ, демографӣ, шароити маҳал, зидди сӯхторӣ, ҳузуру ҳаловат ва бехатарӣ таҳия шаванд. Тибқи иттилои масъулини соҳа, нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ омода гардида, мавриди амал қарор доранд. Бо тағйир ёфтани вазъи демографию пешрафти замона, зарурати аз нав бунёд кардани биноҳои баландошёна пеш омадааст. Шӯъбаи шаҳрсозӣ ва банақшагирии ҷамъияти саҳомии кушодаи шаҳрофар дар соли ҷорӣ дар асоси шартнома таҳияи лоиҳаи муфассали банақшагирии маркази ноҳияҳои Абдураҳмони Ҷомӣ, Сангвор, Рӯшон ва Хуросон, инчунин лоиҳаи муфассали банақшагирии қисматҳои марказии шаҳрҳои Бохтар, Панҷакент, Турсунзода, Ваҳдат ва шаҳраки Ёвонро таҳия намуда истодааст. Ҳамасола дар Тоҷикистон садҳо иншооти маъмурию хизматрасонии муосир бунёд гардида, биноҳои баландошёнаи замонавӣ қомат меафрозанд ва симои шаҳру ноҳияҳоро ба таври шинохтанашаванда дигаргун месозанд, ки ин ҳама аз пешрафти соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии мамлакат дарак медиҳад. Хосатан даҳаи сеюми даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон раванди корҳои бунёдкорию созандагӣ авҷ гирифт, ки ин давраро метавон ҷабҳаи бузурги бунёдкорию созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон унвон кард. Зеро давоми ин солҳо тарҳҳои сохтмонии азиме мавриди татбиқ қарор гирифтанд, ки дар замони гузашта мардум амалишавии онҳоро ғайриимкон мепиндоштанд. Ҷамъияти саҳомии кушодаи шаҳрофар дар мувофиқа бо Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе лоиҳаи ангоравии нақшаҳои иморатсозии минтақаҳои алоҳидаи шаҳри Душанберо бо риояи талаботҳои санъатҳои шаҳрсозӣ таҳия ва пешниҳод намудааст. Ҷамъияти саҳомии кушодаи шаҳрофар ҳамчун корхонаи касбӣ тасмим гирифтааст, ки лоиҳаҳои сифатан баланд ва ҷавобгӯй ба талаботи муосири шаҳрсозиро таҳия намуда, дар рушди минбаъдаи иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурӣ ва сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми босазои худро мегузорад. 18 дар бораи сохтмони биноҳои на кам аз панҷошёнаи истиқоматӣ дар марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ташкилоти лоиҳакаши давлатӣ дар асоси нақшаҳои генералии тасдиқшудаи марказҳои шаҳру ноҳияҳо, асоснокунии техникию иқтисодии лоиҳаи барқарорсозӣ ва сохтмони шабакаи обу корезӣ барои шаҳру ноҳияҳои Данғара, Бохтар, Абдураҳмони Ҷомӣ, Кушониён, Леваканд, Хуросон, Қубодиён, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Ховалинг, Носири Хусрав, Ҷалолиддини Балхӣ, Панҷ, Шамсиддин Шоҳин, Истаравшан, Шаҳристон, Истиқлол таҳия карда шуда, барои дарёфти сармоя пешниҳод карда шуд. Давоми солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ аз ҷониби ҷамъият якчанд биноҳои таъиноташон гуногун, аз он ҷумла бинои Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, варзишгоҳ дар шаҳрҳои Ваҳдат ва Ҳисор бо ғунҷоиши 20 000 нафар, дар саросари ҷумҳурӣ якчанд лоиҳаҳои мактаб ва боғчаҳои кӯдакона таҳия карда ва пешниҳод карда шуд. Аз ҷониби ҷамъият инчунин дар бораи минтақаи озоди иқтисодӣ дар шаҳри Кӯлоб якчанд биноҳои таъиноташон гуногун, биноҳои ҷамъиятиву маъмурӣ лоиҳакашӣ ва пешниҳод карда шуд. Дар соли ҷорӣ якчанд лоиҳаҳо аз ҷониби шӯъба пешбинӣ карда шудааст, аз он ҷумла бинои телевизиони Душанбе, бинои маъмурии мактаб барои 400 нафар дар ду баст дар шаҳри Ҳисор пешбинӣ карда шудааст, мактаб барои 1200 нафар дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Умари Хайём пешбинӣ карда шудааст. Инчунин дар шаҳру ноҳияҳо якчанд биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, аз он ҷумла дар шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Саравшан ва шаҳри Ҳисор таҳия карда ва сохтмонашон оғоз гардидааст. Ба инобат нагирифтани таваққуфгоҳ, майдончаҳои варзишӣ ва дигар ҷузъиёти асосӣ баъди сохтани биноҳо ба шароити зиндагии аҳолӣ монеагӣ ба пеш меорад. Хусусан бисёри биноҳои истиқоматӣ аз таъмири пурра набаромада ба истифода дода мешаванд, ки дар он ба таври зарурӣ фаъол намудани системаи обу корезӣ, хати нӯшокӣ, ба кор надаровардани лифтҳои ёрирасон ва амсоли ин мушоҳида мешавад. Яке аз биноҳое ки аз ҷониби ҷамъият таҳия карда шудааст, ин бинои истиқоматии 12-ошёна дар шаҳри Истаравшан таҳия карда шуда, сохтмонаш оғоз гардидааст. Дар тахонаи бино таваққуфгоҳи автомобилӣ ҷойгир карда шудааст. Дар ошёнаи аввал маркази савдо ва хизматрасонӣ, дар ошёнаи дуюм бошад коргоҳи сехи дузандагӣ пешбинӣ карда шудааст. Тибқи меъёр дар ошёнаҳои истиқоматии он 6 ҳуҷра пешбинӣ карда шудааст, ки ҳар як ҳуҷраҳои он ба духонагӣ ва сехонагӣ тақсимот карда шудаанд. Дар гирди атрофи бино бошад ҷойгир кардани ҷойи истироҳатӣ барои калонсолон, майдони бозӣ барои кӯдакон. Бо зиёд шудани шумораи аҳолӣ зарурат ба вуҷуд омадааст, ки дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бунёд гарданд. Агар яке аз ҳадафҳои қомат афрохтани биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ зичии аҳолӣ бошад, вале ин ҷо мақсадҳои дигаре пайҳам меистанд, ки ба таъкиди меъморон амалишавиашон басо зарур аст. Ҳозиразамони идоракунӣ, ташкили соҳаи самаранок, рақобатпазир ва дорои иқтидори муштараки рушдёфта пешбинӣ шудааст, ки метавонад рушди устувори сатҳи бароҳатӣ ва муҳити бехатарии зиндагӣ, баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ, ҷалби сармоягузории лоиҳаҳо ва татбиқи ҳалҳои инноватсиониро таъмин намояд. Тоҷикистон минтақаи кӯҳистон аст. 6 минтақаи иқлимию биоклиматикӣ ба он хос аст. Ин чиз дар меъёрҳои пештара набуд дар давраи шӯравӣ. Ин чизро мо нав дохил кардем. Яъне ҳар як минтақа иқлим, табиат, релеф, сохти замин ва манзараҳои табиии худро дорад. Барои ҳамин вобаста ба ҳамин иқлим, ба ҳамин шакл, ба ҳамин минтақа лоиҳабандӣ кардан ин дуруст мешавад. Яке аз равияҳои асосӣ ба тарзи миллӣ бунёд кардани биноҳои меъморӣ дар деҳот, сохтмону бинокорӣ кардани маркази ноҳияҳо, ҳар як деҳа масъалаҳои зиёди лоиҳакаширо ба пеш мегузорад, ки ин албатта аз тарафи меъморон ва мутахассисон бояд ба инобат гирифта шавад. Дар пешниҳодҳои ҳукуматӣ оварда шудааст, ки дар заминҳои фарохи ҳосилхез сохтмон бунёд кардан манъ аст. Барои чӣ? Барои он ки мо Тоҷикистон, читеро ки гуфтем, камзамин ҳастем ва асосан кӯҳистон ҳастем. Барои ҳамин ҳам дар равияи санъати меъмории деҳот равияи наве мо бояд пеш гузорем мутахассисҳо. Ин равия асосан бинокорӣ дар доманакӯҳҳо, дар релефи пасту пастхамиҳои талу теппаҳо аст. Албатта ин равия талаб мекунад, ки меъёрҳои нави бинокориро дар ин раванд мо пеш гузорем. Барои фароҳам овардани шароити бароҳат ва таъмини бехатарӣ ҷузъҳои асосӣ ба мисоли гармидиҳӣ, ҳавотозакунӣ, обтаъминкунӣ, обкашӣ, таъминоти барқ, партов ва дуд, системаҳои муҳофизатӣ, системаҳои хомӯш кардани сохтор ва ғайраро чунон бояд тарҳрезӣ намуд, ки дар ин самт мушкилие ба миён наояд. Ҳамаи мушкилоти зикршударо ҳангоми лоиҳакашии биноҳои баландошёна ба инобат гирифтан лозим аст, то он барои зиндагии аҳолӣ мувофиқу муносиб бошад. Масъулини ширкатҳои сохтмониро зарур аст, ки ба сифати корҳои сохтмонӣ ҳангоми бунёди дилхоҳ бинову иншоот аҳамияти ҷиддӣ диҳанд, зеро биноҳо ба ҳаёти истиқоматкунандагон робитаи зич дорад. Рисолати мо созандагист. Тамошобинони азиз, дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи соҳавии меъмор. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.